салому алейкум дӯстони азиз, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. ман Озимо дар тарафҳои Фахробод қарор дорем. як рӯзи дигар истироҳат омадем бо ҳамроҳии ҳамкоронмон. ҳозир нишон медиҳам ки чӣ хел табиати зебо дорад иҷаба. ана ҳамин хел табиати зебо аст. дӯстони азиз, ина бинед барои подписчикои канали мо алами додаракомон ай чи Фахробод, ай Ғози Малик мувофиқи талаб як чӣ мезананд? Як тавлак мезананд. Аслам, Абдулло и Заробҷон. Марҳамат, сар кунед. Ягон мусиқак шуд зане ёки. дӯстони азиз, якум карчикора бидён кардесем. уже якум партияша дохтем. чӣ ширесай? жари чӣ ресай? насиб далша бо нишонтон метем. дӯстони азиз, ина карчика шид, карчика разедем. бо чӣ буд? гӯшгир шид? Марғо. Ина ҳа, марғо. Ина ҳа. Ака вака нишона метем. Номаҳрамай. Вот, афай чимнос. Хурдесем конкретно ад души. Оли бо инҷа шашлико мондай, гӯспанд мондай, гов мондай, оли як тончи дига мондай. То бега мехӯрем. Да, одаме ки бихӯра. Одаме даркор ки бихӯра. дӯстони азиз, мана бинед. Озимо шашлик кардесем. Насиб када бошад шашликора мехӯрем. ана мехир. Ба ҳаматон истироҳатҳои бо фароғата хоҳон ҳастам. аз ин эшон тайёрай, ижда мемонем насиб када бошад. дӯстони азиз, мана шашлика дасти хондесем. И чӣ гӯшти акалишер? Ина гӯшти гов мондесем акалишер. Ина ҳозир ҷуда нишон метем. Ина юш пухтай. Ина юш пухтай. Бача дигар дасти ман ина дида. Ина ҳастай. Дидем? Ҳодестам. Ана ку. Ина ҷуда набояд шавад. Бухтиста. агар бовар мекунем намекунам қаб. ба маза омада ки одаме ки бихӯра фақат. дӯстони азиз, бахши шашлик кардан озиам давом дорад. бинед, инаи фаршиай, инаи бақлаҷонай, инаи мирғияй. Бо фарши. Сами мастер по приготовлению шашликов Мусаев Абубакр. Его помощник Акай Насир. Их раис Акай Алишер. Раис Амитов. дӯстони азиз, аллакай бегоҳ шуда истодааст. бинед чӣ хел манзараи зебо. вақти баҳор шудааст. кам кам ҳаракат кунед, кӯшиш кунед ба истироҳат бароед. истироҳат кунед бо наздикони худ, бо дӯстони худ. ино ҳамааш хотирмон ҳастанд, дар ёд мемонанд.